ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз барои шумоён 15 сар барраҳои элит овардем барои фурӯш. Дӯстони азиз, бисёр одам заказ кардаги буд, ин мина барои шумоён бо нархи дастрас имрӯз пешниҳод мекунем. Лайка ҳама каса 500 та лайк шавад, нархҳои беҳтарин ки айспас ҳамин каналба пешниҳод кардан мегирем, барраҳои арзон пешниҳод мекунем. Фақат дӯстони азиз, қиматаша намемонем. Мо ҳама вақт арзон мондагӣ, айспасам арзон карда мемонем. Хиштоби халқ ами фоида бенад дӯстон, гифтиги одам фоидаша бенад. Обши 15 сар барра пешниҳод кардосем, ҳамаш хушхор барра мебошад. Хурдан, саломатшон зур, ягон хел камбудишон нест. Адресҳои мо Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Гафуров, ҷамоати Исписор дӯстони азиз, дар Исписор қарор дорад. Ким Исписор бошад, агар рафта дида харидор намоятонам мешавад. Агар шумо ай территорияи Гафуров бошад, Гафуров ҳангоя рафта бинтонам мешавад дӯстони азиз. Лекин ино оптум фурӯхта мешавад. Як дона ду донаш фурӯхта намешавад дӯстони азиз. Як дона ду дона занг назанедтон, ино оптум савдо фақат 15 сар як лух фурӯхта мешавад. Синни соли барраҳо ҳамаш як хел 4 моҳа барраҳо. Масъалаи дастапкаш чӣ хел мешавад гуфтаги одамо моштагар. Масъалаи дастапкаш ё гуфтаги нархҳомо зиёд ё камтар карда масъалаи дастапкаша соҳиби мол пешниҳод мекунад. номеро соҳибаш дар рӯи экран ҳаст дӯстони азиз. WhatsApp дорад, или прамои занг зада харидор намотонам мешавад дӯстони азиз. Фақат пули нақд ба савдо мешавад, алиш намешавад. Варианти алиш нест. Ягон хел алиш балиш намешавад. Бисёр одам алиш мешавад мегуфта занг мезанад, да ҳамон одамо гуфтосам ино алиш намешавад. Фақат пули нақд ба савдо мешавад. Обши 15 сар 10 таш зард барра, 5 та дигараш сиёҳ барраҳо. Ҳамаш барраҳои масҷидски парода барраҳо дӯстони азиз. Ҳамаш думбадор барои мол кардан беҳтарин барраҳо. Успед кунтон фақат дӯстони азиз, харидор намотон ҳамаш бузбала. Дар бозоро дидостон ҳамин хел барраҳои 3000 сомон гуфта фурӯхтосен, 2500, 2700 фурӯхтосен хулос калом. Аммо барои шумо оптум нарх мемонем, гифтаги одам баракиёд фақат. ҳамин каналро подписатсия карда монто айспас арзон карда монда мегирем. Масъалаи нарху навои барраҳо дӯстони азиз, оптум ҳар як дона барраи нархаш 2050 сомонӣ оптум фурӯхта мешавад. Гуфта монам дӯстони азиз. Як донаш ду донаш фурӯхта намешавад. Як дона ду дона занг назанедтон мешавад дӯстони азиз. Оптум харибоштонга срочно занг занедтон, барраҳоро харидор намоятон. ҳама вақт дар хизмати шумо ҳастем дӯстони азиз. Мана хурданоша бентон, хурданаш зур аст дӯстони азиз. Ҳамашам молои хӯро фасон дӯстони азиз. лайкоям фаромӯш накунтон. Лайкотон бениҳоят кам шудагӣ, мана баррахаро боштагар обязательно видеоролика поделисиям карамонтон. 2050 сомони ки харидор боштагар успед кунад, харидор намояд. 5 та зард барра, 5 та сиёҳ барра, 10 та дигараш зард барра, 5 та сиёҳ барра. ҳамаша хурдан саломатшон беҳтарин дӯстони азиз. Синни солашон як хел 4 моҳа барраҳо. Барраҳои як ҷоя дӯстони азиз, ҳамаш 4 моҳа барраҳо. мумкин як ду донаш мумкин майдатар бошад, лекин ҳама аснони инҷанда 4 моҳа барраҳо дӯстони азиз. Хурданош ҳамаш зуре.